тантанаҳои наврӯзи ҷаҳонӣ ҳамоно дар кишвари мо идома дорад ва ин навбат мо омадем ба ноҳияи Нуробод. қарор аст ки мардуми сарбаланди ин диёри бисёр ҳам зебоманзар ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо шукӯҳу шаҳумати хоса истиқбол бигиранд. албатта дар баробари таҷлил кардани ин ҷашни бошукӯҳ, ба роҳ мондани анъанаҳову ҳунарҳои мардуми бозиҳои миллӣ ҳамзамон мусобиқаи гӯштингирӣ ҳам баргузор мегардад ки мо таҳиягарони барнома кӯшиш мекунем ки аз ҷараёни ин мусобиқот ва тантанаи наврӯзи ҷаҳонӣ аз ноҳияи Нуробод шуморо ба таври пурра ошно кунем. ноҳияи Нуробод яке аз ноҳияҳои хушбоду ҳавои Тоҷикистон буда, марказаш шаҳраки Дарбанд аст ки 135 километр шарқтар аз шаҳри Душанбе дар канораи руди Сурхоб ҷойгир аст. ин ноҳия 19 январи соли 1936 бо номи ноҳияи Дарбанд дар тобиати вилояти ғарби Тоҷикистон таъсис ёфта ва то соли 1991 ҳамчун Камсамонобод шинохта мешуд ва баъдан аз соли 1991 дубора ноҳия ба исми пешинааш баргашт. Нуробод бо табиати зебо ва кӯҳҳои баландаш маъруф аст ки барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва сайёҳӣ имкониятҳои хуб фароҳам меорад. сокинони ноҳия асосан ба кишоварзӣ аз ҷумла парвариши картошка машғуланд. дар солҳои охир дар ноҳияи Нуробод корҳои зиёди созандагию бунёдкорӣ анҷом дода шуда, иншооти зиёде дар соҳаҳои мухталиф қомат афрохтанд. имрӯз хурду бузурги ин диёр бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи ватан ба сар бурда, дар пешрафту гулгулу шукуфои ин ноҳияи зебоманзар саҳми худро мегузоранд. ҷашни наврӯзи оламафрӯзро сокинони ноҳияи Нуробод дар ҳавои боронӣ аммо бо дилҳои гарм истиқбол гирифтанд. ба зумгоҳи наврӯзӣ боғи фарҳангиву фароғати ноҳия интихоб шуда, доираи васеъи мардум бо оростани дастархони идона, намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва дигар анъанаҳо ҷашни наврӯзи ҷаҳониро пешвоз гирифтанд. занону гулдухтарон бо бабар кардани атласу адрас ва чакан бо шеру таронахонӣ дар васти наврӯзу баҳор ба чорабинӣ ҳусни дигар мебахшиданд.